салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии Азия Плюс низ бубинед. бо қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ аз 14 апрели соли равон барномаи рушди тарбияти ҷисмонӣ ва варзиш дар Душанбе барои солҳои 2022-2026 тасдиқ гардид. Ҳадаф аз ин барнома мукаммалгардонии соҳаи тарбияти ҷисмонӣ, рушду инкишоф ва таъмини оммавияти варзиш ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии кишвар, инчунин ташаккули шахсияти солим, ҳифзу беҳдошти саломатии сокинони пойтахт ва таъмини варзишгарони шаҳри Душанбе дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ гуфта мешавад. маркази миллии тести хабар медиҳад, ки давраи ба қайдгирии имтиҳонҳои марказиёндаи дохилшавӣ дар соли 2022 то 30 апрел тамдид карда шуд. таъкид мегардад, ки бинобар зиёд будани хоҳишмандон дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ ва тибқи дархосту муроҷиатҳои шаҳрвандон марҳалаи асосӣ ба қайдгирӣ тамдид шудааст. марказ ба довталабону хоҳишмандон тавсия медиҳад, ки бо мақсади сарфаи вақт аз хизматрасонӣ пешномнависӣ, ки дар сомонаи марказ дастрас мебошад, истифода намоянд. шуруъ аз 21 май ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines дар хатсайри Душанбе Истанбул ҳафтаи 3 маротиба парвоз анҷом медиҳад. хабар доданд ба Азия Плюс аз намояндагии ин ширкат дар Тоҷикистон. парвозҳо рӯзҳои Душанбе, панҷшанбе ва шанбе аз Душанбе ба Истанбул ва рӯзҳои якшанбе, чоршанбе ва ҷумъа аз Истанбул ба Душанбе дар нақша гирифта шудааст. дар ҳоли ҳозир ду парвоз дар самти Душанбе Истанбул ва бозгашт аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Turkish ва ширкати Somon Air Тоҷикистон сурат мегиранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ хабар медиҳад, ки ҳафтаи равон дар қаламравии кишвар номусоид шудани обу ҳаво дар назар аст. ба ин тариқ рӯзҳои аз 18 то 20 апрел дар чанде аз ноҳияҳои тобеи марказ ва вилоятҳои Суғду Хатлон пурзор шудани суръати шамол то 15-20 метр сония пешбинӣ шудааст. дар ин рӯзҳо дар як қатор навоҳии минтақаи ҷанубии ҷумҳурӣ ва ноҳияҳои тобеи марказ ба амал омадани тӯфони чангу ғубор низ аз эҳтимол дур нест. рӯзҳои 19 ва 20 апрел бошад дар қаламрави ноҳияҳои тобеи марказ, доманакӯҳои вилояти Хатлон, кӯҳистони вилояти Суғд ва навоҳии ғарбии вилояти Бадахшон борон, раъду барқ ва жола пешгӯӣ мегардад. тағйирёбии вазъи обу ҳаво имкони фаромадани селу сангреза, тармавию ярч ва барфтӯдаҳоро зиёд мекунанд, гуфтанд дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода. даври сеюми мусобиқоти қаҳрамонии Кока-Кола Тоҷикистон 2022 байни дастаҳои Лигаи Олӣ ба анҷом расид. аз рӯи натиҷагирии се даври бозӣ дар садри ҷадвали мусобиқот дастаи Хатлони Бохтар қарор гирифтааст. ба иттилои Федератсияи футболи Тоҷикистон, дастаи Аслиддин Ҳабибуллоев дар оғози чемпионат 2 пирӯзӣ ва 1 вохӯриро мусовӣ анҷом дода аз 9-7 имтиёз ба даст овард. бозии даври сеюм миёни дастаҳои Файзканд ва Хуҷанд бидуни гол анҷом ёфт. Равшани Кулоб ба Регартадаст бо ҳисоби 1-0 пирӯз омад. Хатлон ба Ресхата бо ҳисоби 3-2 ғалаба кард ва ЦСКА ба дарвозаи Равшани Зафаробод 2 голи беҷавоб задааст. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook ва Instagram низ бубинед.